ассалому алайкум модарон хоҳарон. Дар ёдам омад курсӣ мегирифтам номи пеш. Занҳои пеш курсӣ мегирифтанд, ки мисол наёя торат-мол нашкана, виделение рахша маҳкам мекарданд. Раи виделение маҳкам накунед, виделение вай биёяд, вай чӣ мегӯянд дар медитсина виделение омадан тоза боша, агар оби тоза вай ягон боке надора, вай ҳам аз табиати физиологияам зан ҳаста. Меояд виделение. Ана виделение ки мисол ки рангаш дигар шуда, бӯйнокай, ора бояд ки ба гинеколог, ба духтура бояд ки муроҷиат кунед. Я аллакай беморӣ ҳастай. Виделение ки мисол ки рангаш дигар шуд, бӯш дигар шуда, чӣ мегӯянд вайаш афташ дигар шуд, намудаша, ранг намудаш, ба гинеколог муроҷиат кунед. Лекин виделение ки кам-кам меояду об бари мисол як ранги обранг аст, мисол ки бӯ надораду тоза меояд, ин дар гинеколого мисол гинекология мехонагем, ин норма аст, физиологияи зан вобастагӣ дорад. Вақте ки бачадон дар намекунад, мисол ягон чӣ надорад, ин норма аст, лекин таҳората намешкунад. Ҳатто он виделение ки мисол ки бӯйноку чӣ биёяд, мисол ӯро тавбат мекунед, дар ҳолати тавбато мисол вай омада меистад, дар ҳолати мисол ки чӣ мегӯянд аз назари духтар гузашта истода омада меистад, ин таҳората намешкунад виделение. хоб барои ҳамин аҳамияти ин виделениятон, виделение тоза бошад, хоб тағйир накунад ягон чун ба ҳазир гардед. Лекин агар рангаш дигар шуд, бӯйнок шуд, ё ки ягон ифлоси бӯи мисол ки тухми пӯстагӣ мекунад, бӯи мисол ки ягон чиз дарҳол диде ки бӯш дигар шуд, ба гинеколог мисол ки муроҷиат кунед, аниқ кунед ки барои чӣ виделение шумо дигар шуд рангаш. Ана бо нисбати чӣ гуфтам будам шумо дар бобати ҳамин виделение ба шумо медонед чӣ гуфтам будам, муозиз сен дақиқа дигар ёдам биёяд. Нодида нагиред ки баъзе занҳо ҳам ҳаст ки виделение надоранд. Баъзе занҳо хушканд, тамоман виделение надоранд. Ин аз физиологияи зан вобастагӣ дорад. Занҳое ҳастанд ки ба ғайр аз моҳона мисол ҳайзу нифос дигар ягон намуди об аз ваё намебиёяд. На виделение мебиёяд, на об мебиёяд, на чӣ. хушк. Ҳатто компютерҳои пеш мегуфтанд ки мо чӣ намепӯшем, трусӣ намепӯшем, танҳо қоқа. Занҳое ҳастанд ки қоқанд, хушканд, надоранд ягон чӣ. Физиологияи инсон ҳар хел мешавад. бегем ку панҷ панҷа баробар нест. Ҳам хастаем. Зане ҳаст ки виделение надорад, зане ҳаст ки виделение кам дорад, зане ҳаст ки виделение бисёр меояд, зане ҳаст ки ба ғайр аз ҳайзу нифос дигар ягон чӣ намебиёяд. Хушку тоза аст, тоза хушк аст мегӯям, ҳамун чишон влагалище чӣ мегӯям, маткашон, бачадоншон. ҳамин хеле ҳаматони азиз, модарон, хоҳарон, ин видео махсус барои шумо аст ки виделениятон мисол ки аҳамият диҳед. Бо мегӯям ки агар ма бо дидем ки бӯй дошта бошад, рангаш дигар шуда бошад, ҳатман ба гинеколог муроҷиат кунед. боз мегӯям ба шумо ки виделение таҳората намешканад. Шиканандаҳои таҳорат ба ҳисоб намеравад, барои ки беҳиссиёт меояд. Шумо вақте ки виделение меояд, ягон ҷои шумо дард намекунад, мисли ки ҳоҷатхона рафтанӣ мешавед, шуморо хабар медиҳад ки шикамтон ки ҳоҷатхона бояд баред, ё ки пешоб мебиёед, шуморо хабар медиҳад. А виделение беҳиссиёт мебиёд. мебинед ки тар шуд читон, труситон, ё ки прокладкатон, ё ки таҳорататон. хоб зинда саломат бошед, хонук ва саломат бошед. Подписаться, лайк ва чӣ мегӯям, қайдли салом шуд. Лекин ина ба ҳамун шиносотон роя кунед, ки ман бохабар шавам. хоб